Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Диҷей. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 11 декабри соли 2021 1000 рубл 153 сомониву 20 дирам, $100 1129 сомониву 51 дирам. Дар имрӯзанабормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо аз 58 000 сомонӣ сар мешаванд. хонаҳо бениҳоят бисёра вариантҳои нағзам ҳастанд. барои ҳамин ҳатман навбора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рӯй кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шумо дар кор. бисёри бад гап намесанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 82 микрорайонда пушти лесная сказка. хай ҷош ҷои бениҳоят хубай, дом сари роҳай, 66 метри квадрати мебошад. метавонед ду хонага карда дар 13 ошёнаи бинои новостройка ҷойгир аст. нархи 1 метри квадрати $370 бо арзон ҳам мешавад. ман аллакай нархи пурраша ҳисоб кардагим. дӯстони азиз, метавонед дар рӯи экран бинед. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай имо дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, пеши балниса, чораҳаи Карасинка. соҳибуш мегӯяд ки доми пеши Ваҳдат, доми туркӣ, ҳама шароиташ хати медрои зиндагӣ мекунӣ. ҳама ремонташ качественный, барои зиндагӣ кардани худмон кардаем. сум срочно дакуре, барои ҳамин мефурӯшем. 45 метри квадрати, ду хонага дар 5 ошона дом, лифт дорад. нархаш $35,000. харидори аниқ боша, занг зана муомила мекунем. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экрана имо доранд. ҳам якум, ҳам дуюм хона аз як одам мебошад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, маркази ноҳияда, 4.5 сотиқ замин, ҳуҷҷат дорад. нархаш $20,000 бо арзон ҳам мешавад. назди мактаби рақами 1 да ҷойгир аст. як дар хона дорад, кухни, сарай, баня, навес, оғул, хулас ҳама чиз ҳаст. ва дӯстони азиз, соҳиби ҳамин хона боз замин ҳам доранд. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Бустон, 40 сотиқ замин мебошад. ҳуҷҷатош 100%. нархаш ҳамаги $58,000 сомонӣ. об, мактаб дорад. марҳамат, рақамҳои соҳибуш дар рӯи экрана, рақамҳои Россия, WhatsApp, имо дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ду хонага бо масоҳати 60 метри квадрати дар 8 ошонаи бинои новостройка. срочно фурӯхта мешавад. ҷойгир аст дар ноҳияи Сино, 33 микрорайонда, рӯ ба рӯи собиқ қасобхона. доми 10 ошонагаяи новостройка. хона дар 8 ошона қарор дорад. об, свет, лифт ҳамеша ҳаст. харидори аниқ занг занад, боз арзон мешавад. беҳуда занг назанед. хона хай чӣ хеле ки мебинед, ремонти хуб дорад. нархаш $384,000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кулоб, пеши бозори Сомонӣ, якум подъезда, доми 48, квартираи 8. се хонага мебошад. ду балкон дорад, кухни, ду калидор, ванна, туалет дар дуюм ошона ҷойгир аст. нархаш бо маслиҳат. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай, WhatsApp ҳаст. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, ҷои ду дарвоза дорад, ду тақсимам мешавад. об, свет ҳама вақта, оби ҷуборам ҳаст. 7.5 сотиқ заминай. алоҳида хона да барш сохтагианд, 10 ба 12 мебошад то маналиша. нархи хона $80,000. болои сумам алиш мекунад. хонаи пешина, ду дар хонаи 7 ба 3.5 дорад, як веранд ва як веранти 7 ба 3.5 дорад. новостройкаш бошад. се дар хона, калидоруш калонай мешавад. ҷои нишасти чойхӯрӣ бо ҷои ҳамом, туалет, ҷош калонай, бо ҷои кухниам дорад, ваям калонай. 3.5 ба 3 ҳай ҷои кухниш. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе поёни корвон анихтараш Кулбутада 6 сотиқ замин, 1 дар хона, ванна, туалет, об, свет ҳамавақта. Рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай WhatsApp доранд. Нархи хона 339 000 сомонӣ ё ин ки $30,000. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, деҳоти Тугул, шаҳраки Ориён. 3 дар хона бо веранд, подвал дорад, ремонти замонавӣ, баня, ошхона, аловхона, навес, туалет дорад. Заминаш 5 сотиқ мебошад. Нархаш 260 000 сомонӣ. Рақамҳои соҳибуш дар рӯи экранай. Рақамҳои Россия имо WhatsApp доранд. Рақамҳои Тоҷикистон бошад фақат WhatsApp. Обу свет дорад. Марҳамат бо савдо мешавад ва алиша мешавад бо хона дар шаҳри Душанбе. Документош 100%. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, пештара Регар. 2 хонага бо масоҳати 57 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад. худи дом аз 4 ошёна иборат аст. дар якум микрорайони шаҳри Турсунзода қарор аст. Марҳамат. Евроремонт, хайтек, полош, ламината, кондитсионер, зима, лета, термос, кухонни гарнитур, кухонни уголок, шкаф купе, жалюзи, пардаҳо ҳамашон меистанд. медуреву зиндагӣ мекунӣ. нархи хона 275 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонага бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар 15-ум ошёнаи бинои новостройка ҷойгир аст дар Якачинор, Правсоюз, наздикиҳои Цирда. хона бе ремонт мебошад. коробка айни ҳол дар сеюм ошёна сохтмон қарор дорад. марҳамат. нархи хона 200 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. одамое ки аз Правсоюз, Якачинор хона хоҳиш кардаги буданд, бародаро, ин яке аз арзонтарин хона дар ин территория ба ҳисоб меравад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Корхонтепа. 2 хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. ремонташ миёна дар дуэтажкҳои кирпични ҷойгир аст. поёни автостоянка, бозори Фаровон. нархаш 200 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. 3 хонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар Ламаносов, домои кирпичнида, Хатлон 35. бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад, яъне стиральная машина, термикс, телевизор, 1 дона холодильник, кухонни гарнитур, спальни гарнитур, духовка, микроволновка, кондитсионер. ҳама ҳамин чизош меистад. бо ҳама ҳамин чизу чораш фурӯхта мешавад. хона ду подвала мебошад. якташ дарунӣ, якташ аз даруни хона медирояд, дигаш аз беруни хона медирояд. нархи хона 290 000 сомонӣ. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. 2 хонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 9-ум ошёнаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка соҳибуш як хонагара 2 хонага переделка кардагиянд. хонаҳо 4x3 ва 3x3 мебошад. кухни 4x2, коридораш 3x2. хона дар мансард қарор дорад. хона бо перегородка, монтаж, сантехника, стяжкаи пол, потолок, дару трезаи главни таъмин аст. свет, оби гарму хунук проблема нест. суратҳои дарунаш лозим бошад, равон мекунем. бо ҳисоби доллар 16700 мешавад, яъне $16700 мешавад, лекин сомонӣ қабул мекунем. боз хотиррасон мекунем ки доллар ва рубл фақат барои в целях ознакомления ҳама хариду фурӯш бо сомонӣ мешавад. рӯзона тамос гиред. хона без обмен. нархаш 190 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. Як хонаган бо масоҳати 39 метри квадратӣ дар шашумо шонаи бинои новостройка. Хона ремонти нав дорад ва ҷойгир аст дар 34 микрорайони шаҳри Хуҷанд. Нархаш 195 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. Як хонаган бо масоҳати 42 метри квадратӣ, шуморо метавонед ба ҳазур ба 2 хонага табдил тиҳед. дар 4 ошонаи бинои новостройка ҷойгир аст. Хона беремон мебошад. Коробка назди поликлиникаи рақами 5 18 микрорайонда. Дом тайёрай, лифт дорад, метавонед харида ремонта аллакай сар кунед. Дом назди роҳда ҷойгир аст. Нархаш 200 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. 2 хонаган бо масоҳати 72 метри квадратӣ дар 12 шонаи бинои новостройка. Хона беремон мебошад. Коробка ва ҷойгир аст назди бозори Балхда. худи дом аз 13 ошона иборат аст. Дом сари роҳай, ориентир республиканский гаи, пушти республиканский гаида. нархаш 246 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардед. То боздид барори кор шумо дар худо нигаҳбон тамоша.